علیکم برادران، خیلی سازیم همه کسی تنجیم. امروز نوار کردیم برای کلینتو جه کوچه‌چینانی را سر کردیم. کسی که مقصد طول اسپرید نکرده برای زکاس کنین. آدمایی که چی کردگن уже заказ кардаган насиб кунад имрӯз бага рӯӣ мекунем. ин кӯчато нағза ҳамашон қадшон ҳамаш қариб ино 4 метр қад кашидаги яхелошон 5 метр ино ҳамашон қадошон хушрӯ хуба. кӯчатои FT M1 шамтон ҳамаи намуд кӯчато ҳаст. одамое ки мақсад мепурсанд M1 ё FT фарқ надоранд кадом сол бошанд, ҳамашона вобастаи мақсад чи дилшон кадомиш маъқулшон бошад роишон мекунем. а так бо мо дар муроҷиат намоянд заминошон нишон диҳанд. мо худмона мақсад вобаста аз заминаш тавсия метиҳем кадом ҷода кадом территорияда чи кӯча намуд шинондан дар кора. ин кӯчатои моа ҳамашон хубе 5 метр то 4 метр қад кашидаги ино фитол мекай. агар ино шумо ҷои васеда бишнонен аинда зиёд мешавад қадшон, бо танашам ғалз мешавад. ин танашам озираштан бад нестай қадшон то уже баргош аста маълум не амино камикам 5 метр мумкин 5 зиёд бошад. так 5 мумкин камтар бошад, а так ай 4.5 кам неста ино. яхелошон ай чи бисёр омонда на чи кадагиан худшону пахтагиан каҷала шудагиан. короче ҳамада мақсад касе ки моро тамошо дора я лайка буҷикрен, подписаться кунен барои ки мода насиб куна постоянни видеои барои шумо, мақсад видеое ки шумо да чӣ мегӯям ёрдам мекунад барои ами шинондан, барои агротехникаша ёд мегирем. барои ами давруи моро то охириша тамошо кунен, лайк монен, насиб кунад агротехникаша бо видеоша мемонем. саломат бошен, сарбаланд бошен. касе ки дар кор аст занг занен, заказ кунен.